سیوم ایون президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо корҳои сохтмон дар варзишгоҳи миллии тоҷикистон дар шаҳри Душанбе шинос шуданд. иншооти муҳташами варзишӣ дар майдони 9.5 гектар бунёд ёфта, дар он зиёда аз 30,000 ҷойи нишаст пешбинӣ шудааст. бунёди калонтарин иншооти варзишии тоҷикистон дар идомаи тадбирҳо ба фароҳамсозии инфраструктури кору хизматрасонии сатҳи баланд дар пойтахти кишвар мусоидат мекунад. ёдовар мешавем ки 15 марти соли 2019 президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба сохтмони варзишгоҳ дар пойтахт оғози расмӣ бахшида бо лоиҳаи бунёди варзишгоҳи муҳташам шинос шуда буданд. ҳоло дар варзишгоҳи миллии тоҷикистон тахту ҳамворкунӣ, насби конструксияҳои оҳанӣ, кашидани ноқилҳои барқу интернет, хати обу корезӣ, гармидиҳӣ, дастгоҳҳои ҳавотозакунӣ, ороиши даруни биноҳо, сафолатпӯшкунӣ ва дигар корҳо ҷараён дорад. дар доираи муаррифии лоиҳаи иншоот ва масолиҳи сохтмонии истифодашаванда пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон коргарону мутахассисонро барои босифат ва мувофиқ ба талаботи стандартӣ бо дар назардошти унсурҳои миллӣ ба иҷро расонидани корҳои сохтмонӣ вазифадор намуданд. дар варзишгоҳ 45 ҳуҷраи корию маҷлисгоҳ, 36 тамошогоҳи сатҳи баланд барои мухлисон VIP, 9 нуқтаи тиббӣ, 36 ошхона ва осорхонаи футболи тоҷик мувофиқ ба стандартҳои ҷаҳонӣ сохта мешавад. ҳоло аз ҷониби 725 нафар мутахассису коргар ҳамарӯза сохтмон аз рӯи лоиҳа пеш бурда мешавад. 72 дастгоҳи сабткунандаи телевизионӣ насб мегардад ки барои сабти ҷараёни мусобиқаҳо пешбинӣ шудааст. равшанӣ дар майдон ва ҷойҳои нишаст тавассути 312 чароғи махсус таъмин мегардад. бунёди иншооти калони варзишӣ дар шаҳри Душанбе дар идомаи бозиҳои бомуваффақи ҷавонони тоҷик барои рушди ин намуди варзиш дар Тоҷикистон ва минтақа заминаи воқеӣ мегузорад. ба атрофи варзишгоҳи миллии тоҷикистон тавассути насби лавҳаҳои алюминӣ тарҳи замонавӣ бахшида мешавад ки мавҷҳои обро таҷассум хоҳад намуд. дар атрофи варзишгоҳ бунёди фаввораҳои замонавӣ пешбинӣ шудааст. ҳамзамон аз болои дарёи Варзоб ва Лучоб барои рафтуомади ҳаводорони футбол 2 пул мутобиқ ба талаботи лоиҳавӣ сохта шуда, ин макон ба шаҳраки муосири варзишӣ табдил дода мешавад. дар маҷмӯъ бунёди варзишгоҳи миллии тоҷикистон дар асоси лоиҳа мувофиқ ба талаботи Федератсияи байналмилалии футбол ҷараён дошта, дар он барои гузарондани мусобиқаҳои байналмилалӣ шароит фароҳам мегардад. футбол маҳбубтарин намуди варзиш дар ҷаҳон аст. дар асоси пешниҳоди президенти Конфедератсияи футболи Осиёи марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва қабули қадномаи Созмони Милали Муттаҳид ҳамасола 25 май дар саросари олам ҳамчун рӯзи байналмилалии футбол таҷлил карда мешавад. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ёдоварӣ аз дастовардҳои Федератсияи футболи Тоҷикистон фароҳамшавии имкониятро барои ташаккули ин намуди варзиш, мизбонии мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим муҳиму саривақтӣ арзёбӣ намуданд.